фатвои рӯҳонии Русия: мусалмон аз ғайримусалмонон зан нагирад. Таъиноти кадри идома дорад. Дар Барқи Тоҷик ду раиси нав шуданд. Ҳазорон арманӣ ба майдонҳо рехтанд ва гиребони маъмурони пулисро гирифтанд. салом бинандаи гиромӣ, ман Сарвинози Рӯҳулло ҳастам ва барномаи Навиди Бомдодиро аз душанбе тақдиматон мекунам. ҳоло соат дар душанбе 11 аст ва имрӯз 12 ноябр ва шуморо бо чанд хабару гузоришҳои тоза ошно хоҳам кард. эмомалӣ раҳмон раиси ҷумҳури Тоҷикистон бо судири ду қарор Умедҷон Белозода ва Мирзо Маҳмудзодаро раиси ду шохаи ширкати Барқи Тоҷик таъин кардааст. Бар асоси қарори ҳукумат ки рӯзи 11 ноябр нашр шуд, Умедҷон Белозода мудири ҷамъияти саҳомии шабакаҳои тақсимоти барқ таъин шудааст. Дар қарори дигар ки Маҳмудзода Мирзо мудири ҷамъияти саҳомии шабакаҳои интиқоли барқ таъин шудааст. ҳукумати Тоҷикистон солҳо боз тарҳи тағйири сохтори ширкати Барқи Тоҷикро дар даст дошт ва чанде пеш тасмим гирифт ки барои мудирияти дуруст ва осонтар онро ба се шоха тақсим кунад. Барқи Тоҷик азимтарин ширкати давлатии энергетикии кишвар аст, вале солҳои тӯлонист ки аз чанги қарз раҳон намешавад. айни замон ширкат бештар қарздор аст ва сабаби инро дар мудирияти нодуруст ва муомилаҳои молӣ дар дохили ниҳодҳои давлатӣ медонанд ки бо амрҳои ҳукумат сурат мегирад. муассисаҳои байналмилалии молӣ ба ҳукумати Тоҷикистон солҳо боз машвара доданд ки барои худкифо ва фоидаовар кардани ширкати Барқи Тоҷик онро ба ҷамъияти саҳомӣ ва муассисаҳои ҷудо аз ҳам табдил диҳад. дохтарин хабар дар сиёсати дунё ҳанӯз ҳам натиҷаҳои интихоботи раисати ҷумҳурӣ дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрикост. Доналд Трамп раиси ҷумҳури феълӣ бо вуҷуди шикаст аз рақибаш Ҷо Байден, номзад аз ҳизби демократ, ин нокомиро эътироф накардааст. Аммо дар ин миён як Доналд Трампи кӯчак дар Афғонистон бехабар аз ин ҳама ҳаёҳои сиёсӣ ғарқи дунёи кӯдакии худаш аст. Умеди Марзбон, ҳамкори мо аз радиои Афғонистони озод, шуморо бо Доналд Трампи ҳамсоякишвари Тоҷикистон ошно мекунад. با دونالد ترامپ افغانستان آشنا شوید. 4 ساله است و پس از پیروزی دونالد ترامپ در انتخابات سال 2016 آمریکا در ولایت دایکندی به دنیا آمده است. پدرش اسدالله پویا از دوستداران دونالد ترامپ است. حتی تصاویر رئیس جمهور آمریکا را روی دیوارهای خانه خود نصب کرده. ما تحت تاثیر کتابای ترامپ را که خواندیم، مثلا تمام ویدیوهایش را و تمامی که ما در مجله ها ما تعقیب کردیم، با مو اساس که یک مردی بسیار کلان یا یک غول‌پیکر اقتصادی بودن، با مو اساس ما نامش را، نام بچه خود را دمانیم دونالد ترامپ. چون ما این یک پیام داریم که دونالد ترامپ برای ما یک رول مدل است. هنوز شامل مکتب نشده، اما سر و کارش در خانه با قلم و کاغذ است. از همین حالا انگلیسی می آموزد. آرزو دارد در آینده رئیس جمهور آمریکا شود. ما در آینده می‌خوایم جمهور آمریکا شویم. امن‌ترین محل بازی برای دونالد ترامپ کوچک همین 4 دیواری حویلیشان است. تقاضای خانواده‌اش این است که به خاطر حفظ امنیت آنها محل بود و باششان را فاش نسازیم. پدر دونالد ترامپ کوچک میگوید به خاطر نامی که بالای پسرش گذاشته به تکرار تهدید و مرگ شده است. هر کس آمدن گفتن این نام پس کو، این نام نمان، نام کفر است و تو یک آدم و مسلمان هستی، مسلمان زاده هستی. بعد از این رسیدن به گوش مولوی یا به اصطلاح یا میانه مولای مسجد، اونا گفتن که یک تکفیرنامه بریم جور کردن که تکفیرنامه هر کسی که و یادم رو بکشن یک قدر جایزه دارن، یک قدر خوب است، به همین درجه جهاد به نصیبش میشن. یعنی واکنش آقای خیلی متعدد داشتن. اما ترامپ کوچک از این همه بیخبر است. از دنیای سیاست و داغ‌ترین خبر آن که امروز انتخابات ریاست جمهوری آمریکاست نیز چیزی نمی‌داند. بدور از بازی‌های سیاسی و انتخاباتی، دونالد ترامپ کوچک غرق دنیای خود و بازی‌های کودکانه خود است. روز 11 نوامبر در ارمنستان نیروهای پلیس با اعتراضگرانی که مخالفان سازش آتش‌بس با آذربایجان هستند زد و خورد انجام دادند.
созиши оташбас барои хотима додан ба ҷанги қаробуғи кӯҳӣ бо миёнҷигарии Русия баъди 6 ҳафтаи даргириҳо ба имзо расид. Рӯзи 11 ноябр алорағми манъи гирдиҳамоиҳо ҳазорон тазоҳургар ба майдони озодии Ереван рехтанд. издиҳоми хашмин Никол хиёнатгар аст фарёд мекашиданд ва пулис мехост онҳоро пароканда кунад. дар озарбойҷони ҳамсоя баръакс имзои созиши сулҳ дар қаробуғи кӯҳӣ мояи шодиву хурсандии мардум шуд. рӯзи 10 ноябр баъди эълони хабари имзои созиши оташбас миёни мардуми норозӣ аз ин иқдоми Никол Пашинён нахуст вазири Арманистон ба биноҳои парлумон ва ҳукумат ҳуҷум ва харобкорӣ сурат гирифтааст. намояндагони 17 ҳизби сиёсӣ аз Пашинён хостанд истеъфо диҳад, чун ба гуфтаи онҳо Арманистон ба гузаштаҳои хеле ҷиддӣ роҳ дод. идораи маънавии мусалмонҳои Русия бо содир кардани фатвои никоҳи мусалмононро бо занони пайрави дини дигар ғайриқобили қабул унвон кард. бино ба ин фатво занону духтарон ҳаққи дар никоҳи марди мусалмон даромаданро доранд ба шарте ки агар худои ягонаро эътироф кунанд, Исову Муҳаммадро фиристодаи худо донанд ва омодаи пайравӣ аз фармодаҳои Қуръон бошанд. Роман Силантаев, исломшиноси рус, дар суҳбат бо расонаҳо гуфтааст ки аз 4 мазҳаби аҳли суннат танҳо мазҳаби ҳанафӣ иҷозаи издивоҷ бо аҳли китобро медиҳад. идораи маънавии мусалмонони Русия ҳамзамон фатвои дигаре содир кард ки бар асоси он имомони масоҷид вазифадор шуданд ки танҳо дар ҳузури вориси кунунии арӯз ва шоҳидони мусалмон бо маҳрияи муайяне никоҳ банданд. бастани никоҳ бе иҷозаи вориси қонунии арӯз қобили қабул нест. ин фатво ба ҳадафи ҳифзи арзишҳои анъанавӣ ҷо кардани масъулияти хонаводагӣ дар зеҳни мусалмонҳо қабул шудааст. хабар медиҳад идораи маънавии мусалмонони Русия. Аҳрор Иброҳимов, яке аз афсарони баландрутбаи собиқи Тоҷик, бар асари сирояти коронавируси нав ҷон додааст. яке аз дӯстони ӯ Маҳмад Насир Шодиев рӯзи 11 ноябр ба радиои Озодӣ гуфт Аҳрор Иброҳимов пас аз гирифторӣ ба бемории COVID-19 2 ҳафта дар шифохонаи вилоятӣ дар Хуҷанд зери дастгоҳи нафаси сунъӣ буд ва рӯзи 5 ноябр ба худ наомад ва ҷон дод. яке аз табибони шифохонаи Хуҷанд гуфт дар воқеъ Аҳрор Иброҳимов бар асари сирояти COVID-19 ҷон додааст. Маҳмад Насир Шодиев гуфт ҷасади салафанпечи ӯро барои муддати кӯтоҳе дар саҳни ҳавлии хонавода барои видо гузошта ва сипас дар зодгоҳаш ноҳияи Масчоҳ ба хок супурданд. дар Тоҷикистон бино ба омори расмӣ токунун бештар аз 84 нафар бар асари бемории COVID-19 ҷон доданд. аммо мутахассисон омори вазорати тандурустиро шубҳабарангез номида гуфтанд ки миқёси сирояти коронавируси нав ва талафот аз он дар Тоҷикистон ба маротиб зиёдтар аст. буҳрони иқтисодӣ ва ғизоӣ дар авҷи маҳдудиятҳои марбут ба коронавирус бархе аз шаҳрвандони Туркманистонро маҷбур сохтааст ки хун бифурӯшанд. дар ин бора хабарнигори бахши туркмании радиои Озодӣ дар Лебаб иттилоъ дод. ба гуфтаи хабарнигор шаҳрвандон бар ивази 1 грамм хуни худ аз давлат 2 манат ва аз наздикони беморон 2 манат дарёфт мекунанд. буҳрони иқтисодӣ дар Туркманистон беш аз 3 сол аст идома дорад. вазъи иқтисодии сокинони ин кишвар баъди эъломи маҳдудиятҳои марбут ба коронавирус, басташавии марзҳо ва маҳдуд гаштани равои дохилии шаҳрвандон бадтар шуда норасоии маводи ғизоӣ пеш омадааст. бонки миллии Тоҷикистон арзиши сомониро нисбат ба асъори хориҷӣ барои имрӯз 12 ноябр ин гуна таъин кардааст. шумо хабару гузоришҳои Тоҷикистону ҷаҳонро дар барномаи Навиди Бомдодӣ аз радиои Озодӣ тамошо кардед ва то чанд соати дигар ҳамкорони мо шуморо бо хабарҳои аз ин ҳам бештар ошно мекунанд. хабару гузоришҳои моро ҳамчунин дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайгирӣ кунед, бо мо буданро фаромӯш накунед ва ҳатман назару пешниҳодҳои худро ба мо нависед.